салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. бародарот бисёриёт ҳамин аппарати крошказанака мефтем ки таз сабират каданаш шамте ҳозир ина як дона сабират кадагием навай ҳоли истифода бурдаги несай ана гимш коробкада ина ҳоли хуи нокадай боз ман сабират мекунам тарзи чихе сабират кадан ҳамаша мефаҳмонам фақат дастгира фаромӯш намекунем бародаро лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем пешар биёка ира нишонте ина хуи кадем коробкаша скотчҳои мекунем ина аппарат намхел паковка кадаги мондагия ин аппарати мо ина падоби намеборияй намхел хуиш мекунем кришка дора кришкаш барои откосанияй кришкаша мегирем дарунуша запчастоша ина и дасташай и барои даруна бризгат мекадаги чизшай найда гайкаву оҳанакову и ручкае ки тов метӣ ҳозир ина ҷамъ каданаша сар мекунем бардаро ина хуи мекунем ҳамаи запчастош дар намияй якм чизе ки мо ҷамъ мекунем бардаро пластмассои барӣ намияй ина як донаи хел мегирем як дона гайка ҳар диё инам хел сахт мешаванд намун маҳкам мешаванд мақсад ина ишай дарун мемонем пеш биё хушубтва ина ишай дарун меоя пушкай дарун омадак ина гайка намхел мегирем гайкаша сахт мекунем ина гайкаша сахт кардем намхел инай дарун гайкаи пластмасса ина як борга бо хуиш мекунам мақсад ира аккуратна сахт мекунӣ ки нашкана шикаст дига кор намеояӣ бояд таи запчастшам адела намефушам ки барои запчасти адела бигирӣ биёрӣ аккуратна сахт мекунӣ на сарват шава на бишкана вой парагиша мемонем амхел ишам ина пластмасси гайкай сахтш кардем сахт шид ҳар ди гайко сахт шидак вақте гайко сахт шид ина ёра ина ди гайкаи оҳанай барои регировка кадан як гайкаи ай дарун меоя внутри яктаи дига ай берун меояниё ина шикофҳои дида ина якта ина дута аввал ира медозем як шайбаиш мемонем шайба барои нарехтан баъд гайкоша як лав сахт мекунем ираволи ҳам хел хласои шайба мемонем сахт мекунем барои оли баъд дарунша маҳкам кунем регировкаш мекунем ҳозир дарун қатъи гайкои бар тайёр шидак ҳанака қисми дасташа сахт кардан инам хел даста меоя ина бародаро дасташ инам хел меоя як шайбара дар мемонем барои нарехтан ина ай дарун гайкаша медозӣ ина гайкаш ай дарун меоя чӣ хеле гуфтем дастаи нами хел меоя ишам ай дарун меоя ана ин тарафи гайкара сахт канам ина анаҷа мемониша нанака ай тараф меоя ина дастарат ёрка қатъи хушрӯ сахт мекунӣ ки налақа
лиқидак ба дар кор кардан неудобно ғамад метавад. аммо айдурун сахшон кунем мастаҳкам биё и ба чӣ хотир бедиста ки дисташ қайда иҷа ҷона мегира ба ҳамин хотир тюрка бедиста кадем сахт кем на ё заводской баъзешон намхе каҷала меоян ёра рост мекунӣ дастқатӣ ин аст симако баъзеш ҳамхе каҷала меояд заводской ҳозир дастамон тайёр шид нафони даста тайёрай ҳозир мемонем ираввал ира ки мондем ручкашай одамое ки чапана бошанд ай тарафи чап сахтш мекунанд ростсама бошанд ай тарафи рост ина мо рост хати мақсад то метем ай тарафи рост сахт мекунем ай тараф сахт шуда канака бо ин тараф шуда гайкаи пластмассӣ меояд ина гайкаи пластмассиро медузем ишам хеле сахт мекунем баъзешон оҳанӣ доранд баъзешон пластмассӣ аппарати мо ина тайёр шид анака ҳозир регровкаша туғрӣ мекунем ина бардоро тайёр шуда ира вақте откос задӣ ира баъд мемонӣ дар откосзанӣ истифода мебарӣ дастгира фаромӯш намекунем бардоро лайкора мемонем ва касоне ки дар канал меҳмонен обуна шен касоне дар ҳамин аппаратҳо дар кора дар ватсап боло экран мондагида бинависонен нашути нарх наво суҳбат мекунем дар сафка ҳам дорем ки ҷойша нафаҳмидем бинависонен иншоалло ки советонам метавем панотон ва худотон авораи ояндаро